дар вилояти суғд ба рушди соҳаи кишоварзӣ, истифодаи мақсадноку оқилонаи заминҳо ва гирифтани 2-3 ҳосил аз як замин таваҷҷӯҳи зарурӣ равона карда мешавад. Зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли картошка аз умраи ҳадафҳои ҳукумати мамлакат ба ҳисоб рафта, ҳамасола майдони кишт ва ҳосилнокӣ боло меравад. Аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд бо мақсади татбиқи дастуру супориш ва ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола майдони кишти картошка зиёд карда шуда, ҳамзамон ҳосили фаровони он ба даст меояд. Соли равон кишти картошка дар хоҷагиҳои ҷамъиятӣ дар майдони 18500 гектар ба нақша гирифта шудааст, ки аз он 1205 гектарашро кишти картошкаи барвақтӣ ташкил медиҳад. Асосан дар 7 шаҳру ноҳияҳои Пахтакор ва Панҷакен картошкаи барвақтӣ кишт карда мешавад, зеро иқлими минтақа барои анҷоми ин тадбир мувофиқ буда, саривақт кишт намудани он ва риояи ҳатмии қоидаҳои агротехникӣ боиси ба даст овардани ҳосили хуб мегардад. барои картошкаи шинондан якум тухми майдае ки имрӯз деҳқонон нафаҳмида майдаи ҳаҷмаш майдаи арзон гуфта мекунанд, вай тухми хом якум тухми аҳамият додан дако. дуюмаш тухмия гирифтан бад ва бар зидди касалию ҳашарот протраф кардан дако. сеюмаш пес аст ки ҳангоми хат кашидан мобайни шаст кади нитра амафоска ҳамина чошта ҳамун хат болош ба картошка шинондан дако. камтар хок парохта. Тағйирёбии иқлим мана мо нишон дод ки ҳаво ҳар хеле шуда истодааст, локин як чиз муайян каранда ко. ҳозир ҳами ноҳияҳо ва ҳама ҷо ҳарорати замин чӣ мекунанд қимати кубиша 6-7 градус шавад агар ин оптимали хок ба пурра сабзида мебурад картошка. барои ҳамин ҳафтаҳои охир ба ҳамин замини будагиш ба тез кошта ба сифат хушрӯ хоккаша кар мондан дакор. соли картошка коштан ба 60 як гектар ба мана ҳозир шахси коридагар як пагони метр ба 5 дона мешинонид. 5 дона шинонидагар як гектар ба 83000 бих картошка мешавад. бигузор ҳамин агар 300-400 грамми теядан 24 тонн картошка мешавад. 10 сотиқ коридагар 8 тонн 9 тонн картошка метиҳад. бино ба иттилои сарраёстии кишоварзии вилоят то имрӯз кишти картошкаи барвақтӣ дар майдони 493 гектар анҷом дода шудааст, ки 41% нақшаи истеҳсолиро ташкил медиҳад. хоҷагидорон азму талош доранд то дар муҳлатҳои оптималӣ кишти картошкаро анҷом дода ҳосили хуб ба даст оваранд. соли 2024 деҳқонони шаҳру ноҳияҳо дар корхонаҳои кишоварзии вилоят дар майдони беш аз 18500 гектар ва дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ бошад дар масоҳати 29005 гектар кишти картошка гузаронида ба гирифтани 261000 тонна картошкаи хушсифат шарафёб гардиданд. навоҳии Деваштич, Кӯҳистони Масчоҳ, Шаҳристон, Ишсаравшан ва Панҷакен аз минтақаҳои асосии кишту парвариши картошка ба ҳисоб рафта, хоҷагидорон ҷиҳати гирифтани ҳосили дилхоҳ ва баландбардоштани ҳаҷми истеҳсол ҷаҳду талош меварзанд. ҷиҳати расидан ба таъмини амнияти озуқавории мамлакат дар вилояти суғд тадбирҳои мушаххас андешида шуда, ҳамасола истеҳсоли анвои гуногуни маҳсулоти кишоварзӣ зиёд карда мешавад. бо ин мақсад заминҳои аз гардиш берун монда бо дастрасӣ ба оби полезӣ мавриди кишт қарор гирифта, бо риояи ҳатмии қоидаҳои агротехникӣ ва саривақт обу ғизодиҳӣ ҳосилнокӣ ба маротиб афзун мегардад.